салом бинанда ютуб канали рӯзномаи ҷавони тоҷикистон. барномаи рӯзномаи ошноро бо тозатарин маводҳои меҳварии матбуоти даврӣ ки ба тозагӣ аз чоп баромаданд пешкашатон мегардонем. шаҳри орзуҳои ҷавонии ман ин номи маводи меҳварии ҳафтаномаи рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон мебошад ки муаллиф дар доираи озмуни рӯзномаи ҷавонони тоҷикистон ки дар якҷоягӣ бо раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Душанбе зери номи Душанбе ганҷе дар қалби Осиё эълон намуданд омодаву чоп кардааст. матлаби мазкур аз бобати ободониҳои чанд соли охири шаҳри Душанбе қисса намуда муаллиф аз шаҳри Панҷакен таъкид мекунад ки диди нек, назари нек, пиндори нек Рустами Эмомалиро ба ҷаҳониён чун ҷавонтарин шаҳрдор муаррифӣ кард. Рустам бо бозуи рустамона Душанберо чун хонаи форсизабонони дунё аз нав сохт. Инчунин муаллиф имкониятҳои солҳои замони донишҷӯяшро бо имрӯзи Душанбе муқоиса кардааст. бинандаи азиз, шумо низ имкони дар озмуни Душанбе ганҷе дар қалби Осиё иштирок карданро доред. дар бораи ободии пойтахти азизамон ва иқдомҳои наҷиби шаҳрдори ҷавон гуфтан мехоҳед? Рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон ба шумо минбар муҳайё мекунад. Сада муждаи аз фарорасии баҳор. матлаби мазкур аз ҷараёни истиқболи ҷашни Сада дар боғи фарҳангии Фарруғати Фирдавсии пойтахт омода шудааст. дар оғози гузориш муаллифон аз таърихи пайдоиши ин ҷашни аҷдодӣ ёдовар шуда Садаро пирӯзии рӯшноӣ бар торикӣ, гармо бар сармо, некӣ ба бадӣ маънидод намуданд. аз муҳимиятҳои дигари ин ҷашни мардуми огоҳ шудан мехоҳед? Шумораи рақами 5-уми рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон кӯмакатон мекунад. қассоб, кӯҳнавар ва ҷудокори номвар ин аз чанд як ҳиссаи ҳунарҳои Темур Раҳимов, паҳлавони саршиноси тоҷик мебошад. хабарнигори рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон дар ин шумора аз шавқовари зиндагии ин паҳлавони сатҳи ҷаҳонӣ матлаб омода кардааст ки шумо метавонед мутолиа кунед. рӯзноманигор ҷавонтарин қаҳрамони ҷаҳон. маводи мазкур аз ҳаёти зеботарин ва ҷавонтарин ҷудокори ҷаҳон Дария Белудиди украинӣ қисса мекунад. то имрӯз Дарияро дар ҷаҳон ба ҳайси варзишгар мешиносанд, вале касби дӯстдоштаи ин боно рӯзноманигорист ва дар ин ҷода низ муваффақ аст. чаро ӯ дар ҷавонӣ аз ҳамсараш ҷудо шуд? Ин ва дигар паҳлӯҳои ҳаёти ин чеҳраи маъруфи олами варзишро донистан мехоҳед? Рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон кӯмакатон мекунад. бинандаи азиз, маводҳои дигари ҷолибро аз шумораи ахири рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон пайдо карда метавонед. нашрияи расмии ҳукумати кишвар ҷумҳурият дар шумораи ахири худ қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини амнияти биологӣ ва муҳофизати биологиро аз чоп баровардааст. дар он гуфта мешавад ки қонуни мазкур муносибатҳои ҷамъиятӣ бо агенту токсинҳои биологии назоратшаванда алоқамандро бо мақсади таҳкими амнияти биологӣ ва муҳофизати биологӣ танзим менамояд. пурратар ба ҳама ҷанбаҳои қонуни мазкур ошно шудан мехоҳед? Рӯзномаи ҷумҳурият кӯмакатон мекунад. таҷрибаи таърихӣ ва сиёсии кишварҳои олам нишон медиҳад ки терроризму экстремизм, яъне ба таври зӯроварӣ сарнагун сохтани арзишҳои дунявӣ мебошад. таҷрибаи талхи ин равияи номатлубро дар саргаҳи истиқлолияти кишвар мо дидем. хоинони миллат зери парчами радикализми динӣ ба майдони сиёсат ворид гардиданд ва имрӯз онро бо терроризму экстремизм табдил доданд. ин андеша дар саҳифаи 5-уми рӯзномаи ҷумҳурият зери номи «Бояд ҳамеша ҳушёр зирак бошем» аз чоп баромадааст. паёми раҳкушои пешво ба фардои дурахшон, барномаи муҳаббат ба ватан, калити муваффақият ва саодати миллӣ номҳои дигари маводҳои рӯзномаи мазкур мебошанд. нашрияи Маҷлиси олии кишвар «Садои мардум» дар шумораи ахири худ қатори қонуну фармонҳо ва сафари кори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба вилояти Суғд якчанд маводҳои таҳлилиро ҳам рӯи чоп овардааст. носеҳи норостхӯ аз ҷумлаи маводҳои ин шумораи нашрия мебошад. дар он оварда шудааст ки миллати шарафманд ва бо нангу номуси тоҷик дар таърихи чандин ҳазорсола аз ҳуҷумҳои ногаҳонию ноҷавонмардонаи фарзандонаш ҷабри зиёд дидааст. ба ёд орем қаҳрамонию бебокии Темур Маликро, вале курдилону носипосон дар ҳамон давра низ хотири манфият мулкро ба дасти Чингизиён дода буданд. хуни ин гуна ашхос ҳоло дар шараёни Муҳаммадиқболи Садриддин бар ин хоини миллат ҷорист. филми мустанади бешарафӣ ки аз тариқи шабакаҳои телевизионии мамлакат нишон дода шуд, чеҳраи аслии ин бешарафро муаррифӣ намуд. муаллиф дар давоми матлаб таъкид намудааст ки Муҳаммадиқбол банди нафсу пулҳои ҳангуфти хоҷагони хориҷӣ вазифааш аз субҳ то шом гирд овардани ахбори бардуруғ ва санги маломат задани ин ё он нафар аст.
ҳафтаномаи адабиёт ва санъат ин ҳафта аз маводҳои таҳлилӣ орӣ набуд. Миллат, истиқлол ва арзишҳои фарҳангӣ аз номгӯи маводҳои таҳлилӣ ин ҳафтаинаи нашида мебошад. Маводи мазкур зери рубрикаи дар партаи паём рӯи чоп омадааст. Муаллиф нуқтаҳои паёми сарвари кишвар пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро таҳлил намуда таъкид мекунад, ки дар замони ҷаҳонишавӣ бо шиддат яке аз воситаҳои бақои рӯҳи миллӣ бидуни шак арзишҳои фарҳангист. Сарвари давлат дар мавриди аз ин хусус чунин ҳушдор доданд: миллате ки забон, тафаккур, таъриху адабиёт ва арзишҳои фарҳангии худро қадр намекунад, пояи истиқлолро дер пуштибонӣ карда наметавонад. аз дигар нуқтаҳои паёми сарвари кишвар, ки ба қисмати фарҳанг бахшида шудааст, огоҳ шудан мехоҳед, маводи мазкур кӯмакатон мекунад. беш аз пеш муттаҳид бошем. роҳнамои муҳаққиқони ҷавон аз номҳои дигари мақолаҳои ҳафтаномаи мазкур мебошанд. бешаи палангон ба ЮНЕСКО пешниҳод мешавад. ин номи мақолаи ҳафтаномаи Минбари халқ аст, ки дар саҳифаи 16-уми рӯзнома рӯи чоп омадааст. дар он гуфта мешавад, ки раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъкид намудааст, ки ба феҳрист мероси таҳти ҳимояи ЮНЕСКО ворид кардани мамнунгоҳи бешаи палангон корҳое ба анҷом расиданд. аз паҳлӯҳои дигари мамнунгоҳи мазкур огоҳ шудан мехоҳед, шумораи рақами 5-уми Минбари халқро мутолиа кунед. тоҷик мисли Муҳаммад Иқболи Садриддин кай бешараф буд? Мақолаи мазкур зери ҳамин ном дар ҳафтаномаи СССР аз чоп баромадааст. дар мақолаи мазкур аз хиёнатҳои собиқ ҳизби наҳзат сухан рафта, муаллиф таъкид намудааст, ки аҷибаш ин аст, ки аъзои ин ҳизби бешарафони беномуз қудрату тавони нигоҳ доштани номуси худро надоранду бӯи бадкориҳояшон аз ҳар тарафе баромада истодааст. боз дар мавриди масъалаҳои сиёсии байналмилалӣ ва рӯйдодҳои дигари кишварҳо изҳори назар менамоянду пои худро ба пои Навалнии рус дароз кардан номувофиқии худро ба ҳукумат равд медиҳанд. вале аъзои ин ҳизби дуруғин, алалхусус роҳбари ин ҳизби террористӣ бояд ин воқеиятро эътироф намояд, ки мардум онро қабул надоранд. марди мутааллиқи 23 зан, манъи вуруди нақлиётҳои музофотӣ ба Душанбе, қаҳрамоне аз Полезак номҳои дигари мақолаҳои ҳафтаномаи мазкур мебошанд. арӯси афғоне ки аврупоӣ шуд. ин номи мақолаи меҳварии ҳафтаномаи Фараж мебошад. он дар бораи филми телевизионии бешарафӣ навишта шудааст. муаллиф таъкид мекунад, ки баъди пахши филми мустанади бешарафӣ аз силсила филми Хиёнат, тариқи телевизионҳои кишвар парда аз рӯи симои аслии бузичаи зардагмӯи фирорӣ бо ному насаби Муҳаммад Иқболи Садриддин бардошта шуд. ин бузаки зардагмӯй, ки дар ҳаёташ алифбои журналистикаро варақ назадааст, бо даҳони пур аз манбаи боэътимод ҳарф мезанад ва ба номаҳои беном, ки шояд шавҳаронаш менависанду ӯ мехонад, такя менамояд. чашмандозе ба дунёи ҷавонӣ, боварӣ, устоде ки бо тарс шинохтан номгӯи дигари мақолаҳои ҳафтаномаи мазкур мебошанд. аз дорӯи буз то ваксинаи коронавирус, мақолаи меҳварии ҳафтаномаи Тоҷикистон мебошад, ки аз гуфтугӯи мустақими телефонӣ бо вазири тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷаболиддин Абдуллозода оварда шудааст. ба таъкиди вазир, баъди ворид шудани ваксинаи коронавирус ба Тоҷикистон, дар аввал рӯйхат тартиб дода мешавад ва ба онҳои ваксина гузаронида мешавад, ки қишри осебпазиранд. дар навбати аввал 1 миллиону 800 ҳазор нафар ваксина мегиранд. ин ваксинаи навъи Pfizer аст, ки Тоҷикистон барои ворид кардани он иҷозат дарёфт кардааст ва созмони ҷаҳонии тандурустӣ онро тасдиқ кард. Навалний ҳабс шуд. Тактикаи нави Толибон, Маҳмурод Одинаев асоснок суд шуд. аз маводҳои дигари ҳафтаномаи мазкур мебошанд. бинандаи азиз, шумо барномаи рӯзномаошуноро аз ютуб канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон тамошо намудед. ба канали рӯзномаи ҷавонони Тоҷикистон обуна шуданро фаромӯш насозед. бо шумо будам Беҳрӯз Холмуродзода. хайр.